ташкили ҳарам ва нигоҳдории се ноболиғ дар он навиштае аз хабаргузории вилояти амурии Русия аст ки зиндагии як ҷавони муҳоҷири тоҷикро талх кардааст. Ин хабаргузорӣ рӯзи 22 декабр акси Абдувоҳид Эсанов муҳоҷири тоҷикро ҳамроҳи се духтари навраси чеҳраҳояшон пӯшида нашр кард ва навишт ки дар шаҳри Благовешенский вилояти Амур ҷавоне бо ҷалби ноболиғон ҳарам ташкил кардааст. Ба навиштаи хабаргузорӣ ҷавони тоҷик гӯё духтарони ноболиғро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба худ ҷалб мекардааст. Дар ин матлаб порае аз мукотибаи ин ҷавон нашр шуд. Хабаргузорӣ навиштааст аксҳоро як сокини Краснодар ба шарти ифшо нашудани номаш фиристод. Онҳо дар ин мақола аз ин ҷавон танҳо Воҳид ном бурда гуфтанд маълумоти пурра дар ин бораро ба полис доданд. Абдувоҳид Эсанов муҳоҷири 33 солаи тоҷик рӯзи 30 декабр ба Радиои Озодӣ занг зада гуфт дар пайи тӯҳмате метавонад зиндонӣ шавад. Вай афзуд феълан дар Русия аст. Абдувоҳид Эсанов гуфт ин аксҳоро аз рӯи рашк як дӯстдухтараш ба расонаҳо фиристодааст ва хабаргузории Амур бидуни таҳқиқ бо сарлавҳаи ҳангомабарангез чунин мақола нашр кардааст. Абдувоҳид мегӯяд духтароне ки аксашон дар он мақола нашр шудааст дугонаҳои дӯстдухтараш буданд, ноболиғ нестанд ва аз 18 сола боло мебошанд. Ӯ гуфт ин аксҳо дар зодрӯзи яке аз онҳо бардошта шудааст ва миёни онҳо ҳеҷ иртиботи ҷинсӣ вуҷуд надошт. Абдувоҳид ки таҷрибаи рӯзноманигорӣ дар матбуоти Тоҷикистонро дорад гуфт хабарсозии бидуни таҳқиқи як расонаи русӣ кору зиндагиашро ба мушкил печондааст. Ҳарчанд рӯзи 25 декабр хабаргузории Амур аз қабли ин ҷавон ташкили ҳарамхона ва ҷалби ноболиғонро рад кард, ҳанӯз мушкил ҳал нашудааст. Ӯ мегӯяд гуноҳе надорад, аммо аз он хавф дорад ки полиси Русия ӯро бегуноҳ ҷазо медиҳад ва ё дар сурати тасдиқ нашудани ҷурмаш ба Тоҷикистон истирдод мекунад. Полиси шаҳри Благовешенский вилояти Амур рӯзи 29 декабр ба Радиои Озодӣ гуфт ки воқеан ин ҷавонро ҷустуҷӯ дорад. Навбатдори шӯъбаи полисии ин шаҳр гуфт дар сурати исботи бегуноҳӣ он ҷавон наҷавобгарӣ озод хоҳад буд. Абдувоҳид Эсанов мегӯяд духтарон ҳозиранд ба полис рафта шоҳидӣ бидиҳанд ки ноболиғ нестанд ва аз вуҷуди ҳарамхона низ хабардор набуданд. Ӯ барои тасдиқи бегуноҳиаш нусхаи шиносномаи ин духтаронро ба мо фиристод ки ноболиғ нестанд. Татьяна, хабарнигори хабаргузории Амур рӯзи 29 декабр ба Радиои Озодӣ гуфт онҳо дар ин қазия рисолати рӯзноманигориашонро анҷом доданд. Ӯ афзуд вақте ба мо хабар расид ки бо сӯистифода аз ноболиғон ҳарамхона ташкил карданд ва акс фиристоданд, мо нашр кардем. Аз рӯи одоби рӯзноманигорӣ мо чеҳраи онҳоро пӯшонидем, вале ба полис муроҷиат кардем ки инро таҳқиқ кунад. ҷавоби ин ҷавонро ҳам чоп кардем. Мо рисолати худро анҷом додем, дигараш кори полис аст. Абдувоҳид Эсанов ки бо номи Абдувоҳиди Ҷабборпур бо нашрияҳои маҳаллӣ дар Душанбе кор мекард, пас аз бад шудани вазъи молиявии расонаҳо корашро аз даст дод ва барои муҳоҷират ба Русия рафт. Ӯ дар вилояти Амур дар як ширкати истихроҷи тилло кор мекунад ва моҳе то 60,000 рубл маош мегирад.